Ҳаққи ягон ғариба тоҷира нахӯрдам, ҳаққи ягон ятима тоҷира нахӯрдам, барои ки ай бозӣ ман ҳам ғарибам билет мегирам, ҳам ятимам билет мегирам. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонӣ барои чӣ назгашт, брат? Успеть накардестем билетотона рӯй кунем. Ман билет ма буд накардам, ман чихе бозӣ мезгаронум дануми ҳама ҷонум. Ровно 10 000 билет мондаги. И ҷой на ягон дурӯғша, ҷой на ягон фанша. Бозигузаронӣ проблема нест. Дар 3 соат озима бозира мезгаронум, не ки анаи бозира пага ҷавоб гуфтанаш қина. Шумо бихоҳед, ин 10 000 билета ҳозир стоп мекунем. Ӯ модарҷон ба як умед рафтагие, ки кор кардисе, соҳиби як хона шавад. Ман чихе, кадом виҷдоном қати ман вора фреб мекунам? Як бор бес бигир. 3 рӯз пас миллиард фоиза рӯзи финали бозира мемонум. Финали бозӣ дар Кохи Суруш мезгара. Идов дар бозӣ, дар финали бозӣ Мирҷалол иштирок мекунад бо суруди «Дилбаре, дилбар». Ko'zi qaro, dilbar, qaldirg'ochmi qoshlari, boshga balo, dilbar. Кадом нафаре ки Кохи Суруш меояд, 4 та 07 20-таи дига телефон шумода бепул барои нархи бозиро омада тамошо карданатон мешавад. Телеграм да будро, подписаться ки, рӯйхати билет бин, ки биромадагиай. Ба як комментария шумо да ман ин BMW X5 бепул подарка мекунам. Биё, бозиро ай пеш тамошо ки, биё, консерт да иштирок ки. Ман шуморо гуфта будам, ки ман честный будани бозиро ҳар як тайтида нишон метам. Биё, любой мошина ҷуръат да туғрӣ ки, ҳамун мошинам бигӣ, бо 200 000 сомони дигар метам. Рақамҳои 14 14 ватсап, рақамҳои 39 39 карта. Шумо ҳам пула ай ҳаво намеёбед, ба қадри ҳам пултон бирасед. Дина бояд бозӣ мезгашт, не ки назгашт. Медонӣ барои чӣ назгашт, брат? Барои ки ман ҳаққи ягон ғариба тоҷра хӯрдагӣ нестам, ягон ятима фреб накардам. Ман чихе, ба кадом рӯ, ба кадом рӯ, ба кадом виҷдон, ба кадом номусам, ки ман як ғариба фреб мекунам? Ман ҳаққи як ятима мехӯрам. Як бор бестем, фикр кунен, ҳаққи як ятима мехӯри, айҷат мезана, ози мехӯри, пага ай 100 ҷои дигар мезана, меброя. Дануми ҳама ҷома бароям қам кашидагим. Ҳаққи ягон ғариба тоҷира нахӯрдам, ҳаққи ягон ятима тоҷира нахӯрдам. Як бор бес, ман билет ма буд нокада, ман билет ма буд накада, ман чихе бозӣ мезгаронум дануми ҳама ҷонум? Бозигузаронӣ проблема нест. Дар 3 соат ози ман бозира мезгаронум, не ки анаи бозира пага ҷавоб гуфтанаш қинай. Илтимос, сабр ки, билетотон мера данутон ҷон. Ватсап 2500 смс, ҳазор раҳмат. Успеть накардесем билетотона рӯй кунем. А бача, шумо и қадарен, мо чор билет нависай, чор компютер шуморо ответ додесай, не ки успеть накардесем. Дануми ҳама ҷонум, сабр кунед, илтимос. Ай ҳама чизи муҳим, аввал Телеграм да бидро, брат, Телеграм да бидро, подписаться ки, рӯйхати билета бин, ки биромадагиай. Бидро, бин билетот ку, ягон ҷош хато шидагӣ нест. Ай ҳама чизи муҳим, рӯйхати билета бин, брат, барое ки бозира гузарондан проблема нест. Пага як ҷош хато шава, ӯра ҷавоб гуфтан қинай. 3 рӯз пас миллиард фоиза рӯзи финали бозира мемонум. Финали бозӣ дар Кохи Суруш мезгара дар шоҳидии Мирҷалол, топ ситораи Узбекистон, ки абача миллиард, миллион миллион просмотр дора, 40, 50, 100 миллион просмотр дора. Дар шоҳидии Мирҷалол ровно 10 000 билет мондагия. И ҷой на ягон дурӯғшай, ҷой на ягон фаншай, ҷой на як мошенникшай. Бозӣ общий 60 000 билет дора, ровно 10 000 билет мондагиай. 3 рӯз пас миллиард фоиза финали бозиша мемонам дар шоҳидии топ ситораи Узбекистон Мирҷалол, бозӣ дар Кохи Суруш. Кадом нафаре ки Кохи Суруш меояд, 4 та 07 20-таи дига телефон шумода бепул барои нархи бозиро омада тамошо карданатон мешавад. Ана ку нафарое ки мегӯянд, ки анами бозӣ махинация дора, марҳамат, биёен Кохи Суруш. Дар Кохи Суруш анами махинатсияи бозиро бирорен. Биёен, як ҷуръатонда туғрӣ кунен, 200 000 сомон бо як калиди мошини дига бепул подаркат мешавад. Кадом нафаре ки 1200 сомонда билет мегирад, ҷош як телефон подаркаш мешавад. Бо анам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад, братано. Э бача, ба 1200 сомон ҳам соҳиби телефон, ҳам соҳиби мошин мешавад. А бача, як дона риск дар зиндагӣ, соҳиби анаи мошино мешавад. Ба як комментария шумо да ман BMW X5 бепул подарка мекунам. Бидро, комментария шапа ки, 3 рӯз пас миллиард фоиза ман финали бозиро мемонам.